соҳаи тоҷикматлубот фақат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад. Зиёда аз 33 миллион сомонӣ мо маблағи пардохти андоз кардем. ба ҳолати моҳи декабри соли 2020 дар анбору сардхонаҳои ташкилоту хуҷагиҳои иттифоқи тоҷикматлубот 2364 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ва 633 тонна ангишт захира карда шудааст. бино ба маълумоти роҳбарати ин сохтор, феълан дар тобиати соҳаи мазкур 45 адад анбори захираи маҳсулоти кишоварзӣ мавҷуд мебошад. раёсати иттифоқи тоҷикматлубот дар соли 2020 фаъолиятро дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ба роҳ монда, дар арафаи ҳамаи ҷашну чорабиниҳо ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзиро баргузор намуд ва баъд ин васила дар ғановати бозори истеъмолӣ бо молу маҳсулот ва танзими нарх дар бозорҳо саҳм гузоштааст. ташкил намудани ҳамин ярмарка бояд ҳама вақт бошад. соли гузашта ташкили ярмаркаҳо имкон фароҳам овардааст ки сокинони пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо нархҳои мувофиқ маҳсулоти кишоварзиро дастрас намоянд. ҳамчунин дар доираи сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа, раёсати иттифоқи тоҷикматлубот ба оилаҳои ниёзманд аз ҷумла маъюбон, собиқадорони ҷангу меҳнат, бепарасторон ва ба дигар муассисаҳо кӯмакҳои моддию пулӣ расонидааст. иброҳими неъмат, беҳзоди шодӣ, хабар.